ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Балечикои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дураи ватан ҳастена ва хотири хонахарӣ тамошо мекунед. Ирӯз 15 январи соли 2025 Сауду ТВ навори хонаҳоро бо сар кард. Дӯстон тоқи тамошо кунед. Барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Дар навори баъдна дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш када фурӯш намегзорем. Дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон пасредни хонаҳотонро савдо карда метем. Ирӯза наворда ҳастаем. дӯстони азиз, ирӯза наворда хонаҳо аз дохили ноҳияи рӯдакӣ зиёдтар мондагем. баъд аз ваҳдат ҳастаем, аз фархор дорем, аз дохили душанбе ҳам ҳастаем. зиёди хонаҳо аз рӯдакӣ ва аз душанбе, аз ҳисор ҳам дорем, аз ваҳдат, аз ёвон ҳам ҳастаем. хулас навора то охир тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали мо наворда лайк занен, барои хитон подписатсия кунен. вақте ки мо навор кардем автоматик смс мерава. ман навора сар кардам. дӯстон ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Торикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ба шумо ширкати Якай Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯзаи соранд ва дитило забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Сауду ТВ занг занед, скринкат мекунед. дӯстони азиз, дашод масъала одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шуморо мегзоранд, аз ҷои зист миёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳед ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи рӯдакӣ, 3 дар хона, 2 сотиқ замин, 3 хонаи ҳамин ҳолати коробкаи бо хишти пухта хонаро бардоштанд, тагиш подвал. 3 хона 2 сотиқ. рақамҳои мегафон, рақамҳои WhatsApp шонда ҳозир метавонен занг бизанен, маълумотҳоро гӯш кунен. хона гарени арзоне бачо медонен. просто акада срочна сум дар кор. рӯбарӯи мошинбозори Душанбе, наздикии шоҳроҳи Душанбе, Қурғонтепа. транспортҳо ҳастанд. балниса наздик, мактаб, магазин ҳама наздик, обсвет ҳаст. хай ранги ҳама ҷо, хулас ҷои беҳтарин, бо кирпичи пухта, 3 ҳуҷра, хоб калидор, кухни, банияи дарунӣ. то амиҷа ракадем мега. мақсад далши расходишта зурмона расид. ҳуҷҷато мақсад ҳастай. хоб маълумоти бештарша метавонен занг занен. хона коробка. касоне ки мегирад, мақсад ба номшон оформит карда метем. нархи хонара 235,000 сомонӣ мега. дар 235,000 сомон шумо метавонед ҳамин хонара, ҳамин коробкае ки таш подвалай фасон кардагай метавонен харидориш кунен. аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг мезанен, маслиҳат мекунен, бо шумода арзон мекунад. дӯстон, бо арзонтон мекунад. агар аз номи канали мо занг зада салом расонен, наворда лайк занен. агар хоҳем ки хеле хонаҳои арзон зиёд шава, фақат лайк бизанен, подписатсия кунен, наворора мондан мегирем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ боз роҳӣ кардан ки квартира ҳай дар ноҳияи рӯдакӣ Ленинградда, дар 7 этаж, яҳуҷрага 38 квадратни метр. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-ша мондем. канечкаи машуткаи 41 пеши коллеҷу мактаби миёна дай мега. ҳам коллеҷ, ҳам мактаби миёна да пешай. доми новостройка. чӣ хел мебинен ҳамин састаяни кадагӣ метавонен даромада зиндагиро сар бикунен. нарха мега ки 330,000 сомонӣ ба доллар, 30,000 доллар ба рубл 2,750,000 рубли русӣ бо савдош мекунанд. ҳуҷҷато 100% ремонт люкс. хона
бо тамоми шароитош, бо тамоми санъатшай просто як хонаи калони 38 квадрата, 7 этаж наздики коллеҷу мактаба дигару. худотон буд дӯстон, маълумоти бештарша занг мезанен, дасти ватсап шунда маслиҳат карда мегирен. ина марамад конкретни хайдуро занг зада чахчах кунен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ астае ки нархошон гарени арзонаи. просто нигоҳ кунен да, адресҳоро гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ астае ки квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград. нархошон як ҳуҷрагаи 38 квадрата 165 000, ду ҳуҷрагаи 41 квадрата 180 000, ду ҳуҷрагаи 52 квадрата 200 000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ ватсап шамонде, метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. ана хеле шансоам дар канали Саудо ТВ бисёр мешава. дом мега новостройка ҳай. хоб 10 этаж дом баъди 4 моҳ буд мешава мега. хонаҳо дар соколни этаж, дару тирезуҳо главниш падабой, мақсад хонаҳо падабой кардагӣ тапа тайёракай. занг мезанен. не ки ҳамин хонаҳои гуфтум бачаҳо ҳамашон дар соколни этаж қарор доранд. занг зада чахчах карда бихаренаш. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар Каратегинский қарор дорад. чӣ хел мебинен ҳамин хона? 4 ҳуҷра, 2 сотиқ замин, 2 этажа. занг зада чахчах мекунем. канечкаи машуткаҳои 5. хона паштӣ мега 80% буд чидагай, ҳуҷҷатҳо 100%. умуман проблема нестай. ҷои мақсад созай нарха мега 260 000 сомонӣ. боз арзонаш мекунам. аз номи канали Саудо ТВ занг зада маслиҳат кунен. обсвет дора, проблема нест. мактаб наздик беморхона ҳаст. аптека дора. бардоро марамад конкретни хайдоро ина детажаи 260 000 сомонара метавонен бихарен. рақамҳои ватсап 2077 аз номи канали ютуби Саудо ТВ номер 1 занг зада маслиҳат кунен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки бо мини ферма мақсад. хона боз мини фермаш хати. адрес ноҳияи рӯдакӣ, повороти Ленинград, дар участкаи Адолат қарор дорад. 4 дар хона, 8 сотиқ замин, 8 сотиқ 4 хона бо мини фермаш қатияй. дӯстон аз нигоҳ кунед. нархш $120,000 ба сумми тоҷикӣ 1,304,400 сомонӣ нархи ҳамин хона ва ферма. конкретни харидоро ина занг бизанен, маслиҳат кунен. кадомитон мақсад гов мол карданӣ ҳастен, фермаи тапа тайёрай. ака нархшам хела ҳаг астай дӯстон, не ки худотон бо занг бизанен, маслиҳат кунен. рақамҳои ватсап 55 66 ахири номерои соҳиб мулкай. занг зан маслиҳат кӯ, лайк ҳане ки биза. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ роӣ кардагимон. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин, ноҳияи Фархор, коммунизмда қарор дорад. салом ба ҳама мардуми хонахар мега. хонаи фурӯшимон масоҳаташ 8 сотиқай. ба тамоми санъат, чойлоби ангур, стяжкаи ҳавлӣ, и дарахтои мевадиҳанда. хоб хонаҳо фасон хушрӯ, участкаи калони 8 сотиқа, 4 дар хона. тамоми шароитош қатӣ боз саудо ҳам карда мешавад. серьёзни харидоро занг занен. 280 000 сомонӣ нархи хонае ки дар ноҳияи Фархор дар коммунизм қарор дорад. хуб, нафаре ки дар ютуб канали мо аввалин бор меҳмон ҳастен, хушомаден. ҳамин тугмачаи подписатсияро нигоҳ кунед, дар тарафи дасти чап мондагиай ҳамонро биҷиқенда, баъд лайкҳоро бизанен. подписатсияву лайка агар битонен дӯстое ки бародарое ки хонахар дорем ку рӯишон кунем, беҳтарин мешавад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии 2 этажа. хонаи фурӯшӣ астае ки 2 этажа 5 ҳуҷрага
5 сотих замин дар ноҳияи Ёвон деҳаи Кулободда қарор дорад. 4 дар хона, 2 калидор. мақсад 5 сотих замин медроен зиндагӣ мекунен. алишам мешава мошин қатъи мошини арзон боша, болои сумум бута мега соҳиб мулк. гирди хона маҳкам, ҳавли шебен дорад. хоб масоати 5 сотих замин масоатшам кам нестай. фасони хушрӯи ремонти хушрӯкардагиай савдо мешава бо нархи 235,000 сомонӣ. шумо дар 235,000 сомон ҳамин хонае ки ремонтош фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай харидорӣ карда метавонед. марҳамат, беҳтарин шанс хонае ки дар ноҳияи Ёвон астай, занг зада маслиҳат карда бигиред шава. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага масоати 6 сотих замин шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Карим Исмоиловда қарор дорад. нархша мегем пешакӣ 120,000 сомонӣ. адресора гӯш кунед. фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Карим Исмоилов, Шури бобо ҳамин тараф, Шури боло ҷойгир аст. 6 сотих ов свет ҳастай. хоб боз чоҳи ов дорад. документҳо 100%, забораш маҳкам, дарвоза ҳаст, ҳоҷатхона ҳаст. хулас бо тамоми шароитош сохтагиай. маълумоти бештар занг бизанен. маслиҳат кунед. рақамҳои 1156 номерои ватсапи соҳиб мулкай 120,000 сомонӣ мега муомилаи созам карда мешава. худо томо дӯстон, маълумоти пираша занг зада бигирен. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага масоати 6 сотих замин шаҳри Ҳисор мерем. деҳаи Латабанда қарор дорад. хона қарор дорад дар Ҳисор Латабанд деҳада. 6 сотих, 4 хона, ремонтош қатъиай, свет дора, қоидавӣ, овуш маслиҳат шидагиай мақсад мешавад. хоб нархаш 175,000 сомонӣ. муомилаи созам карда мешава. серьёзни харидории конкрет мебошен. агар ина рақамҳои 2536 ватсапи соҳибхонаҳай ин ҳами ҳолат ҳами состояние кардагӣ савдош мекунанд. 175 фурӯхта мешавад. занг занед дӯстон, чақчақ кунен. хоб масъалаи лайкҳо қатъи бием. агар чанд қадам метавонед лайк бизанен, хонаҳоятонро роҳӣ кунен. навори баъдна ютуб, тикток, инстаграм ҳаракат мекунем. рекламаи фасон карда бе ягон посредник дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. дӯстони азиз, мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар 7-ум этаж 53 метри квадратӣ шаҳри Ваҳдат, Ёвар Балнитсада қарор дорад. территория Ёвар мега ҳамун тарафҳои Балнитсада қарор дорад. адресора ба дӯстони азиз кадоми то хона роҳӣ мекунен, ҳамин адресотона фасон карда роҳӣ кунен. шои вақте ҳамин хонданда мо хато накунем. нигоҳ кунен да, шаҳри Ваҳдат, Ёвар Балнитса мега ҳамин хеле адреси холӣ. ин кадом мақсад микрорайон да бошад, ҳамин адресотона фасон карда роҳӣ кунен. срочно болои магазини 7 этаж мега дом тайёрай, иҷозати ремонт ҳастай. шкатур, стяжка, пол, корбор электрикӣ, дари главнӣ дора. хона дар ҳамин зани дар 7-ум этаж 53 метри квадратӣ як ҳуҷрагай. худотон бо далши занг бизанен, маслиҳат карда бихарен. дӯстон 269,000 сомонӣ. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага масоати 3 сотих замин дорад. дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, Фалакон, Шабкинада қарор дорад. нархша пешакӣ мегем 610,000 сомонӣ. адресора гӯш кунем бачаҳо азиз. рақамҳои ватсап 7997. срочна хона дар Фирдавсӣ, Фалакон, Шабкинада қарор дорад. 4 хона, 2 ҳамом, 1 калидори кушод, кухни дарунӣ, подвали 6 ба 3 дорад. хоб ремонто фасон хушрӯи замонавӣ кардагӣ. нархшам не ки нархи замонавие дӯстон, 610,000 сомонӣ. як савол ҳамаи шумода, ҳамин навор хел шид,
маъқул шид ё ки нашид, нархҳо чӣ хелан арзонан, қиматан, ҳатман дар таги комментария фикротонро нависта монед. аз куҷо то чанд сума хона дар кор нависонед, навори баъдна ҳаллаш мекунем. дӯстони азиз, ҳаллаш мекунем. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага масоҳати 1 сотиқ замин. анаи хона дар 102 қарор дорад. 102 микрорайон, шаҳри Душанбе. 199 000 сомонӣ. як ҳуҷрагаи 27 метри квадратаи 1 сотиқа. об свет дора, техпаспорт, канализатсия дора. 100 димдай тарафҳои таксиҳои калсавои таксиҳои ҳисори шаҳри нав. ҳавли обшӣ як хона мақсад фурӯхта мешавад. хоб дига арзон намешавад, беҳуда зангмон назанен. 199 000 ина занг зада хулас боз маълумоти пураша аз соҳибхона дастрас бикунем. бачаҳои азиз, мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин, пивозавод, шаҳри Душанбе, территория пивозавода қарор доштааст. хоб 4 дар хона, 3 сотиқ замин, душ, ҳоҷатхона дар дарунаш мега, бо подвалаш, об свет постоянӣ ҳастай. ориентир мега калсавои пивозавод, улица Анзоб да қарор дорад. ҳамин ҳолат ҳамин состояние кардагиай мақсад падабои тайёра кан. ҳамин хелан фикр мекунем агар шароитотон ранги мосис боша, агар метавонед дар омада зиндагӣ бикунен. нархша мега 460 000 сомонӣ. шумо дар 460 000 ана ҳамин 4 ҳуҷрагаи 3 сотиқаи калона харидорӣ карда метавонед. дӯстон, фикр мекунем навор маъқул шид, навори беҳтарин шид. ба 12 хона ҷамъбаст шид. чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. дигар чико кунем? лайкора монен. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp роӣ кунем. реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариё менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкора монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.